Ҷумҳурии Тоҷикистон, якарата, қадаш 1,72, вазнаш 65,8 килограмм. Як бозӣ ва ӯ ҳам ғолиб. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳоди Саимирзо. Клуби Ахмади Тоҷикистон. Кунҷи сурх. Варзишгар ва намоянда аз Ҷумҳурии Афғонистон. Чемпиони ММА касбии Афғонистон. Се бозӣ ва ҳар се ғолибият. Қадаш 1,80, вазнаш 65,8. Бо тахаллуси Бабр. Басир Биайҷи. Марҳамат, рефери майдон Мадаминов Искандар. Партере, коленами, ногами голову не бьем. За шорты не хватаемся, за сетку не хватаемся. Понятно вам? Поздоровайтесь. Удачи. Аз кунҷи кабуд бо нишони ва ё ҳамон рамзи кабуд намояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳоди Саймирзо мебошад. Ӯ чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ММА ва номзад ба устоди варзиш мебошад. Ҳамчунин як умуман дастоварди хуб дар риштаи ММА дорад ва дар клуби варзишии Ахмад зери роҳбарии Пулод Назаров тамрин мекунад. Аз тарафи кунҷи сурх бошад Басир Биайчи, варзишгари аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, чемпиони ММА и касбии Афғонистон мебошад ва бо лақаби Бабр машҳур мебошад. Бале, воқеан дар ин ҷо варзишгарони Афғонистонро мебинем, ки бо лақабҳои гуногун рӯи майдон мебароянд, аммо аз варзишгарони муборизи тоҷик шикаст хӯрда майдони умуман муборизаро тарк мекунанд. Ёдовар мешавем, ки рефери марказ дар ин ҷо Мадавинов Мирзо Искандар, довари дараҷаи байналмилалӣ мебошад ва қувваозмоӣ шурӯъ гардид. Як зарбаи мустақим аз ҷониби варзишгари Тоҷикистон зада шуд, аммо то ҷое ба ҳадаф наздик набуд ва ин қувваозмоӣ низ чун қувваозмоии қаблӣ, ки дар вазни 57 кило миёни Зарипов Фирдавс ва Наримон Нуриддинпур аз Ҷумҳурии Исломии Эрон гузашта буд, яъне то ҷое шабоҳат дорад. Ҳарифон якдигарро меомӯзанд, ҳамон дақиқаи аввали қувваозмоӣ санҷиши тарафайн аст, гумон мекунам. Бале, бале, мехоҳанд тактикаи ҳамдигариро омӯзанд, ҳам тактикаи ҳимоягӣ ва ҳам тактикаи барои ҳуҷум. Ва бинед, ки як зарбаҳои беҳадафи аз тарафи варзишгари Ҷумҳурии Исломии Эрон аст бо лақаби Бабр. Ва дар ин ҷо мо мебинем, ки Саймирзо хеле ҳам бо як кӯшиши эҳтиёткорона мехоҳад ҳамла кунад. Бале, воқеан, аммо чун дирӯз дар ҳамон ҷамъомади анъанавие, ки қабл аз баргузории ин мусобиқа дар шаҳри Душанбе доир гардид, ана ҳамон раиси федератсияи ММАи Ҷумҳурии Исломии Эрон Ёсири Шамс иттилоъ дод, ки варзишгароне, ки дар ин ҷо ӯ аз кишвараш ба Тоҷикистон овардааст ва ҳамакнун мо рақобати онҳоро тамошо мекунем, варзишгароне ҳастанд, ки ҳамакнун рӯ ба варзишҳои размӣ оварданд ва онҳо яъне таҷрибаи кофӣ дар мусобиқоти байналмилалӣ надоранд. Аммо ин варзишгар ҳамагӣ як мусобиқа дар умуман ҳамон мусобиқоти пурнуфузи сатҳи ҷаҳонӣ дорад. Бале, на, маъзарат, се мусобиқа гузаронидааст, яъне се дар ҳамон се мусобиқа дар мусобиқоти ҷаҳонӣ яъне ғолиб баромадааст. Аммо имрӯз мебинем, ки таҷрибаи варзишгарони мо ҳарчанд як дастовард дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ дорад, яъне имрӯз бар муқобили варзишгар аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон хеле бартарӣ дорад. Бале, дар ин ҷо довар ин муборизаро манъ кард ва ба ҳар ду ҳам огоҳӣ дод аз сабаби кор накардан, аз сабаби фаъол набудани онҳо. Ва ҷои дар ин ҷо гуфтани дар ин ҷо гуфтанӣ ҳастам, ки варзишгарон дар ин ҷо ҳам хеле ҳам ҷисман бояд қодир бошанд ва тобовар будани онҳоро талабгор аст. Бале, дар ин ҷо мо мебинем, ки варзишгари Тоҷикистон аз лиҳози физикӣ бисёр хуб аст ва реаксияи хуб низ дорад. Яъне бубинед, ки чӣ гуна бо суръати баланд тезҳаракатиро нишон дода истодааст. Бале, тезҳаракат аст, аммо ҳамон усулҳои ӯ ҳанӯз ба ҳадаф наздик нестанд. Бале. Раунди якуми қувваозмоӣ дақиқаҳо умуман пушти сар мегарданд. То анҷом камтар аз 2 дақиқаи дигар боқӣ мондааст, аммо ин ҷо воқеан дидем, ки варзишгарон ба ягон ҳадаф нарасидаанд ва ҳарду ҳам кӯшиш мекунанд, ки ба ягон ҳадаф бирасанд, вале ба ягон хулосаи амиқе ҳам наомаданд дар ин ҷо. Бале, ҳарчанд мо воқеан, дӯстони гиромӣ, тамошо кардем, ки дар раундҳои аввал дар мусобиқоти қаблӣ варзишгарони тоҷик чӣ гуна як маҳорати баланди касбӣ нишон дода, дар ин қувваозмоӣ воқеан ғолибият ба даст биёранд. Ва ин мусобиқа, яъне Орион Челлендж номгузорӣ шудааст. Ва чӣ гумон мекунед, ҳадаф чӣ бошад аз баргузории мусобиқа? Яъне ки дар ҳадаф аз он аст, ки бештар дирӯз ҳам як ҷаласа баргузор гашт ва мехоҳам, ки бештар сатҳи дараҷаи касбии варзишгарони форсизабонро баланд бардоранд. Бале, ва ҳолатҳои такрорро бори дигар мушоҳида мекунем, яъне ин ҳолати клинч, аммо дар ин ҷо тейкдаун иҷро нашуд. Як зарбаи дасти чапи варзишгари Афғонистон ба ҳадаф расид ва дубора варзишгари Тоҷикистон ба ҳолати клинч эҳтимол мехост бипайвандад, аммо натавонист мушарраф шавад. Ва гумон мекунам, ки раунди дуюм низ чун раунди якум сипарӣ мегардад. Ба назари шумо чӣ? Дар ин ҷо як маротиб довари марказ ба онҳо огоҳӣ дод. Шояд онҳо инро ба назар гиранд ва ба ягон хулоса биёянд ва ягон усулҳоро иҷро намоянд. Ва пеш аз ҳама ман дар ин гуфтанӣ ҳастам, ки варзишгарони мо пеш аз ҳама дар доираи ахлоқи намунавӣ мебошанд ва барои ба натиҷаҳои хуб расидан фикрронии саҳеҳ лозим аст, бо тамкинӣ ва ҷисман қодир будану ва тобовар будан дар машқҳои ҳамарӯза мебошад. Бале, имрӯз воқеан варзишгарони мо умуман тамоми ҳамон талаботу нозукиҳо ва ахлоқи баланди инсонӣ ва ахлоқи баланди ҳамидаи инсониро имрӯз варзишгарони мо доро ҳастанд. Бале, Каримҷон, мебинем, ки чӣ қадар зарбаҳои қавӣ мехӯранд, ҳатто бадани онҳо чӣ қадар ҷароҳатҳо мегиранд, вале онҳо як мақсад доранд: баланд бардоштани парчам. Ин аз хеле ҳам як ҳисси ватандӯстию ватанпарвариро нишон медиҳад. Бале, акнун раунди дуюм шурӯъ гардид. Дар ин ҷо чун қисмати якуми ин қувваозмоии раунди дуюм низ ҳамон гуна ҷараён мегирад. Ва акнун дар ин ҷо мебинем, ки варзишгари тоҷик, ки аз кунҷи кабуд аст, Фарҳоди Саймирзо, оё умуман тавсияи мураббии худро дар ин ҷо пас аз анҷоми раунди якум чӣ гуна рӯи кор мегирифта бошад? Ҳол мебинем, ки Саймирзо ба ҳуҷум гузашта истодааст ва зарбаҳои дасту пойро ҳам дар раунди дуюм ки ба иҷро шурӯъ кардааст. Вале бинед, ки варзишгари Афғонистон ҳамеша дар гурехтан аст, яъне ки намехоҳад ҳуҷум кунад ва шояд ягон тактикаи ягон ниҳонӣ дошта бошад ё ки ба ҷоӣ дошта бошад. Бале, дар умуман дилхоҳ навъи варзиш мебинем, ки бо вуҷуди умуман қоидаҳои маъмули ҳамон навъи варзиш, яъне боз варзишгарон як усули махсуси худро доранд, дар лаҳзаҳои зарурӣ истифода мекунанд. Вале дар ин ҷо мебинем, ки зарбаҳои хуби ки ба ҳадаф расиданд, зарбаҳои Фарҳоди Саймирзо хуб буд. Ва дар ин ҷо фикр мекунам, ҳарду ҳам каме ҳам фаъол нестанд, ҳарос доранд аз ҳамдигарӣ. Бале, ана акнун дар ин ҷо тейкдаун аз ҷониби варзишгари Тоҷикистон. Ин акнун хол ба ӯ меорад. Ва акнун мо дар ин ҷо метавонем бигӯем, ки эҳтимол меравад, ки вақт ба ҳамон замони изофӣ кашида нашавад. Бале, Саймирзо дар ин ҷо соҳиби як хол шуд боз. Бале, ва дар сурати зарбаҳои Умуман пайваста задан, яъне метавонад, ки холҳои навбатиро ба даст биёрад ва яъне ки ғолиби ин қувваозмоӣ бигардад. Бале, дар ин ҷо мебинем, ки Басир, варзишгар аз Афғонистон, усули буғиро истифода бурда истодааст, вале варзишгари мо мебинем, ки баъзе ҳаракатҳоро дар ин ҷо ҳам истифода бурда истодааст. Дуруст, аммо варзишгарони мо, яъне баромадан аз ин гуна усулҳо, яъне таҷриба доранд, чун мо имрӯз борҳо мушоҳида кардем, ки варзишгарони мо аз иҷро ва ё дар як умуман вақти муайян, яъне раҳоидан аз усуле, ки ҳариф бар муқобили онҳо истифода мекунад, чӣ гуна ба маврид истифода карданд ва дар навбати худ ғолибият низ ба даст оварданд. Бале, дар ин ҷо Бабр афғонистонӣ бо тамоми ҳастӣ буғӣ карда истодааст, вале ба ҳадаф нарасидааст. Бале, акнун имрӯз мо дар ин ҷо ҳамон рафтору хислатҳои бабрро мо дар ин ҷо мушоҳида накардем, ки умуман агар рамзӣ ҳам гӯем, ба бабр шабоҳат дошта бошад. Бале, дар ин ҷо Саймирзо ҳатто дар ҳамин ҳолат ҳам бошад, ӯ фикр мекунад, ки дар майдони Тоҷикистон мубориза рафта истодааст ва намехоҳад таслим шавад. Бале, аммо варзишгарони мо воқеан имрӯз як сару гардан аз ҳарифонашон боло буданд. Ҳарчанд дар майдони ҳариф агар баробар қувваозмоӣ карданд, яъне он ҷо эҳтимол меравад, ки доварон ягон хотирбиние дар он ҷо кунанд, аммо варзишгарони мо имрӯз дар майдони худ воқеан хубу бисёр хеле олӣ низ Дар ин ҷо, Каримҷон, мебинем, ки як зарба аз тарафи Саймирзо буд. Фикр мекунам, ки он лавозимотҳои ки бояд варзишгарон пӯшанд, бояд онҳо пӯшида бошанд, набояд ки ҷароҳат гирад, вале фикр мекунам, дар ин ҷо зарбаи хуб, зарбаи қавӣ ба пои ӯ буд. Бале. Ва бинед ҳам. Дар ҳолати такрор низ дар ин ҷо мушоҳида мекунем, ки зарба, яъне ба паҳлӯ зада шуд. бале бале Ва эҳтимол ин ҳамон найрангбозӣ низ мегӯянд дар футбол, симулятсия, то ҷое ба ҳамон наздикӣ дошта бошад, чун варзишгари мо низ дар ҳамон дақиқаи дуюми раунди дуюм воқеан тавонист ҳамон тейкдаун, бо як усул ҳамон ба тейкдаун бирасад ва чун зарбаҳо низ мегузаронд, то ҷое варзишгари воқеан Афғонистон унҷо як мувозинатро гум кард, як то ҷое дар ҳолати умуман ногувор низ қарор дошт. Бале, ба ино истифода мебаранд, вақте ки хаста мешаванд, монда мешаванд сахт, ягон чизро баҳона мекунанд ва тез ба ҳолати аввала мебиёянд. Ва дар ин ҷо мебинем, ки бояд пеш аз ин, вақте ки онҳо ба ринг мебароянд, дар он ҷо доварон мебароянд, дар он ҷо доварони алоҳида аст, ки онҳоро мебинанд, меомӯзанд ва баъд онҳоро ба ринг иҷозат медиҳанд. Яъне ки он таҷҳизотое, ки барои ҳимояи баъзе усулҳо, баъзе ҷузъҳои бадани мо, ки барои ҳимоя пешбинӣ шудааст, бояд ки истифода баранд. Бале, чун дар ин ҷо дар мавриди найрангбозӣ ҳарф рафт, мо найранг, ҳамон симулятсияро бештар дар футбол мебинем. Яъне метавон гуфт, ки ҳамон, яъне онҳо ҳарчанд фиреб кунанд, аммо мегӯянд, фиреби пандомӯз мегӯянд, мо як мақол дорем, ва ё дурӯғи маслиҳатомез, аммо дар ин намудҳои варзиши размӣ низ метавон гуфт, ки ҳамон найрангбозиҳо воқеан кор медиҳанд. Бале, дар ин ҷо хеле кам дида мешавад. Партофти хуби варзишгари мо, зарбаҳои хуби варзишгари мо нишон дода шуд. Аз сабаби даст кашидани ҳариф ғолибият ба варзишгар аз Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳоди Саимирзо дода мешавад. Довари марказ ба онҳо огоҳӣ дод, шояд онҳо инро ба назар гиранд ва ба ягон хулоса биёянд ва ягон усулҳоро иҷро намоянд. Ва пеш аз ҳама ман дар ин гуфтанӣ ҳастам, ки варзишгарони мо пеш аз ҳама дар доираи ахлоқи намунавӣ мебошанд ва барои ба натиҷаи хуб расидан фикрронии саҳеҳ лозим аст, бо тамкинӣ ва ҷисман қодир будану ва тоборвар будан дар машқҳои ҳамарӯза мебошад. Бале, имрӯз воқеан варзишгарони мо умуман тамоми ҳамон талаботу нозукиҳо ва ахлоқи баланд. Баланди инсонӣ ва ахлоқи баланди ҳамидаи инсониро имрӯз варзишгарони мо доро ҳастанд. Бале, Каримҷон, мебинем, ки чӣ қадар зарбаҳои қавӣ мехӯранд, ҳатто бадани онҳо чӣ қадар ҷароҳатҳо мегиранд, вале онҳо як мақсад доранд: баланд бардоштани парчам. Ин аз хеле ҳам як ҳисси ватандӯстию ватанпарвариро нишон медиҳад. Бале, акнун раунди дуюм шурӯъ гардид. Дар ин ҷо, чун қисмати якуми ин қувваозмоии раунди дуюм низ ҳамон гуна ҷараён мегирад ва акнун дар ин ҷо мебинем, ки варзишгари тоҷик, ки аз кунҷи кабуд аст, Фарҳоди Саймирзо, оё умуман тавсияи мураббии худро дар ин ҷо пас аз анҷоми раунди якум чӣ гуна рӯи кор мегирифта бошад? Ҳол мебинем, ки Саймирзо ба ҳуҷум гузашта истодааст ва зарбаҳои дасту пойро ҳам дар раунди дуюм ки ба иҷро шурӯъ кардааст. Вале бинед, ки варзишгари Афғонистон ҳамеша дар гурехтан аст, яъне ки намехоҳад ҳуҷум кунад ва шояд ягон тактикаи ягон ниҳонӣ дошта бошад ё ки ба ҷоӣ дошта бошад. Бале, дар умуман дилхоҳ навъи варзиш мебинем, ки бо вуҷуди умуман қоидаҳои маъмули ҳамон навъи варзиш, яъне боз варзишгарон як усули махсуси худро доранд, дар лаҳзаҳои зарурӣ истифода мекунанд. Вале дар ин ҷо мебинем, ки зарбаҳои хуби, ки ба ҳадаф расидан, зарбаҳои Фарҳоди Саймирзо хуб буд. Ҷумҳурии Тоҷикистон, якарата, қадаш 1,72, вазнаш 65,8 килограмм, як бозӣ ва ӯ ҳам ғолиб, аз Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳоди Саймирзо, клуби Ахмади Тоҷикистон. Кунҷи сурх, варзишгар ва намоянда аз Ҷумҳурии Афғонистон, чемпиони ММА касбии Афғонистон, се бозӣ ва ҳар се ғолибият, қадаш 1,80, вазна 65,8, бо тахаллуси Бабр, Басир Биайҷи. Марҳамат, рефери майдон Мадаминов Искандар. Партере, коленами, ногами голову не бьем. За шорты не хватаемся, за сетку не хватаемся. Понятно вам? Поздороваемся. Удачи. Аз кунҷи кабуд бо нишони ва ё ҳамон рамзи кабуд намояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳоди Саймирзо мебошад. Ӯ чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ММА ва номзад ба устоди варзиш мебошад. Ҳамчунин як умуман дастоварди хуб дар риштаи ММА дорад ва дар клуби варзишии Ахмад зери роҳбарии Пулод Назаров тамрин мекунад. Аз тарафи кунҷи сурх бошад Басир Биайчи, варзишгари аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, чемпиони ММА касбии Афғонистон мебошад ва бо лақаби Бабр машҳур мебошад. Бале, воқеан дар ин ҷо варзишгарони Афғонистонро мебинем, ки бо лақабҳои гуногун рӯи майдон мебароянд, аммо аз варзишгарони муборизи тоҷик шикаст хӯрда, майдони умуман муборизаро тарк мекунанд. Ёдовар мешавем, ки рефери марказ дар ин ҷо Мадавинов Мирзо Искандар, довари дараҷаи байналмилалӣ мебошад ва қувваозмоӣ шурӯъ гардид. Як зарбаи мустақим аз ҷониби варзишгари Тоҷикистон зада шуд, аммо ва ҷои дар ин ҷо гуфтани дар ин ҷо гуфтанӣ ҳастам, ки варзишгарон дар ин ҷо ҳам хеле ҳам ҷисман бояд қодир бошанд ва тобовар будани онҳоро талабгор аст. Бале, дар ин ҷо мо мебинем, ки варзишгари Тоҷикистон аз лиҳози физикӣ бисёр хуб аст ва реаксияи хуб низ дорад. Яъне бубинед, ки чӣ гуна бо суръати баланд тезҳаракатиро нишон дода истодааст. Бале, тезҳаракат аст, аммо ҳамон усулҳои ӯ ҳанӯз ба ҳадаф наздик нестанд. Бале. Раунди якуми қувваозмоӣ дақиқаҳо умуман пушти сар мегарданд. То анҷом камтар аз 2 дақиқаи дигар боқӣ мондааст, аммо ин ҷо Воқеан дидем, ки варзишгарон ба ягон ҳадаф нарасиданд ва ҳарду ҳам кӯшиш мекунанд, ки ба ягон ҳадаф бирасанд, вале ба ягон хулосаи амиқе ҳам наомаданд дар ин ҷо. Бале, ҳарчанд мо воқеан, дӯстони гиромӣ, тамошо кардем, ки дар раундҳои аввал дар мусобиқоти қаблӣ варзишгарони тоҷик чӣ гуна як маҳорати баланди касбӣ нишон дода, дар ин қувваозмоӣ воқеан ғолибият ба даст биёранд. Ва ин мусобиқа, яъне Орион Челлендж номгузорӣ шудааст. Ва чӣ гумон мекунед, ҳадаф чӣ бошад аз баргузории мусобиқа? Яъне ки дар ҳадаф аз он аст, ки бештар дирӯз ҳам як ҷаласа баргузор гашт ва мехоҳанд, ки бештар сатҳи дараҷаи касбии варзишгарони форсизабонро баланд бардоранд. Бале, ва ҳолатҳои такрорро бори дигар мушоҳида мекунем, яъне ин ҳолати клинч, аммо дар ин ҷо тейкдаун иҷро нашуд. Як зарбаи дасти чапи варзишгари Афғонистон ба ҳадаф расид ва дубора варзишгари Тоҷикистон ба ҳолати клинч эҳтимол мехост, ки бипайвандад, аммо натавонист мушарраф шавад. Ва гумон мекунам, ки раунди дуюм низ чун раунди якум сипарӣ мегардад. Ба назари шумо чӣ? Дар ин ҷо як маротиб дар ин ҷо фикр мекунам, ҳарду ҳам каме ҳам фаъол нестанд, ҳарос доранд аз ҳамдигарӣ. Бале, ана акнун дар ин ҷо тейкдаун аз ҷониби варзишгари Тоҷикистон. Ин акнун хол ба ӯ меорад ва акнун мо дар ин ҷо метавонем бигӯем, ки эҳтимол меравад, ки вақт ба ҳамон замони изофӣ кашида нашавад. Бале, Саидмирзо дар ин ҷо соҳиби як хол шуд боз. Бале, ва дар сурати зарбаҳои умуман пайваста задан, яъне метавонад, ки холҳои навбатиро ба даст биёрад ва яъне ки ғолиби ин қувваозмоӣ бигардад. Бале, дар ин ҷо мебинем, ки Басир, варзишгар аз Афғонистон, усули буғиро истифода бурда истодааст, вале варзишгари мо мебинем, ки баъзе ҳаракатҳоро дар ин ҷо ҳам истифода бурда истодааст. Дуруст, аммо варзишгарони мо, яъне баромадан аз ин гуна усулҳо, яъне таҷриба доранд, чун мо имрӯз борҳо мушоҳида кардем, ки варзишгарони мо аз иҷро ва ё дар як умуман вақти муайян, яъне раҳоидан аз усуле, ки ҳариф бар муқобили онҳо истифода мекунад, чӣ гуна ба маврид истифода карданд ва дар навбати худ ғолибият низ ба даст оварданд. Бале, дар ин ҷо Бабр афғонистонӣ бо тамоми ҳастӣ буғӣ карда истодааст, вале ба ҳадаф нарасидааст. Бале, акнун имрӯз мо дар ин ҷо ҳамон рафтору хислатҳои бабрро мо дар ин ҷо мушоҳида накардем, ки умуман агар рамзӣ ҳам гӯем, ба бабр шабоҳат дошта бошад. Бале, дар ин ҷо Саидмирзо ҳатто дар ҳамин ҳолат ҳам бошад, ӯ фикр мекунад, ки дар майдони Тоҷикистон мубориза рафта истодааст ва намехоҳад таслим шавад. Бале, аммо варзишгарони мо воқеан имрӯз як сару гардан аз ҳарифонашон боло буданд. Ҳарчанд дар майдони ҳариф агар баробар қувваозмоӣ карданд, яъне он ҷо эҳтимол меравад, ки доварон ягон то ҷое ба ҳадаф наздик набуд. Ва ин қувваозмоӣ низ чун қувваозмоии қаблӣ, ки дар вазни 57 кило миёни Зарипу Фирдавс ва Наримон Нуриддинпур аз Ҷумҳурии Исломии Эрон гузашта буд, яъне то ҷое шабоҳат дорад. Ҳарифон якдигарро меомӯзанд. Ҳамон дақиқаи аввали қувваозмоӣ санҷиши тарафайн аст, гумон мекунам. Бале, мехоҳанд тактикаи ҳамдигариро омӯзанд, ҳам тактикаи ҳимоягӣ ва ҳам тактикаи барои ҳуҷум. Ва бинед, ки як зарбаҳои беҳадафи аз тарафи варзишгари Ҷумҳурии Исломии Эрон аст бо лақаби Бабр. Ва дар ин ҷо мо мебинем, ки Саидмирзо хело ҳам бо як кӯшиши эҳтиёткорона мехоҳад ҳамла кунад. Бале, воқеан, аммо чун дирӯз дар ҳамон ҷамъомади анъанавие, ки қабл аз баргузории ин мусобиқа дар шаҳри Душанбе доир гардид, ана ҳамон Раиси федератсияи ММАи Ҷумҳурии Исломии Эрон Ёсири Шамс иттилоъ дод, ки варзишгароне, ки дар ин ҷо ӯ аз кишвараш ба Тоҷикистон овардааст ва ҳамакнун мо рақобати онҳоро тамошо мекунем, варзишгароне ҳастанд, ки ҳамакнун рӯ ба варзишҳои размӣ оварданд ва онҳо, яъне, таҷрибаи кофӣ дар мусобиқоти байналмилалӣ надоранд. Аммо ин варзишгар ҳамагӣ як мусобиқа дар умуман ҳамон мусобиқоти пурнуфузи сатҳи ҷаҳонӣ дорад. Бале, на, маъзарат, се мусобиқа гузаронидааст, яъне се дар ҳамон се мусобиқа дар мусобиқоти ҷаҳонӣ, яъне, ғолиб баромадааст. Аммо имрӯз мебинем, ки таҷрибаи варзишгарони мо, ҳарчанд як дастовард дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ дорад, яъне имрӯз бар муқобили варзишгар аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон хеле бартарӣ дорад. Бале, дар ин ҷо довар ин муборизаро манъ кард ва ба ҳар ду ҳам огоҳӣ дод аз сабаби кор накардан, аз сабаби фаъол набудани онҳо.